салом ба мардуми сарбаланди тоҷикистони азиз. ҳозир аз масҷиди панҷвақтаи деҳа баргаштам. омадам қуръонҳои кардам. сураи луқмон дар Макка нозил шуд ва аз 34 оят иборат аст. ба номи худои бахшояндаи меҳрубон гуфта қуръонҳои мекунем, қуръонро мехонем ба забони тоҷикӣ. мо одамои бесавод шукронаи аллоҳи пок мекунем, шукронаи ин давлату миллат мекунем, шукронаи ҷаноби олӣ мекунем ки қуръони карима ба забони тоҷикӣ тарҷума карду. мо одамои бесавод ба забони тоҷикӣ мехонем. хоб фардо рӯзи қиёмат аз мову шумо мепурсанд ки пешвои миллат қуръонро ба забони тоҷикӣ тарҷума кард, чаро нахондем? оё шумо ба забони тоҷикӣ ақаллан мехонед ё намехонед? зери камитара бинависед.